гранд-слам Венгрия 2022 ба анҷом расид. Дар рӯзи охирини мусобиқот дар вазни 90 килограмм варзишгари тоҷик Ҷаҳонгир Маҷидов ҳунарнамоӣ кард. ҷаҳонгир дар даври якум бар ҷудочии кишвари Чехия Давид Кламерт нерӯ санҷида бо дарёфти 1 зари пирӯз шуд. Дар даври дуюм Ҷаҳонгир Маҷидов бо Ерасил Жанатаеви қазоқ ба татамӣ баромад. Маҷидов ин ҳарифи худро бо гирифтани 2 зари ноком кард. Вале мутаассифона дар даври сеюм ҷудокори тоҷик натавонист муқобили зури бозуи варзишгари маъруфи гурҷӣ Бека Гвиниашвили шоиста ҳунарнамоӣ кунад ва ҳамин тавр аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. паҳлавони дигари тоҷик Комроншоҳи Устопирён дар ин мусобиқот аз кишвари мо намояндагӣ кард. Комроншоҳ рақобатро аз даври дуюм муқобили Мунхбаяр ба Токтох аз Муғулистон оғоз кард. Устопирён 12 сония монда то анҷоми рақобат бо иҷрои зидди усул имтиёзи иппон касб намуд ва ғолиби қувваозмоӣ гашт. Дар даври сеюм Комроншоҳи Устопирён бо ҷудокори 21-солаи гурҷӣ Ника Харазишвили рақобат намуд. Ин ду варзишгар дар вақти асосӣ натавонистанд имтиёзе ба даст биёранд ва кор ба голден-скор кашида шуд. дар голден-скор Комроншоҳ бо иҷрои зебои Учимата имтиёзи ғалабаоварӣ ва зариро касб кард ва ба чорякниҳоӣ баромад. мутаассифона дар ин давр аз варзишгари кишвари Бразилия Рафаэл Маседо бо имтиёзи иппон шикаст хӯрд ва ҳунарнамоиро дар даври тасаллобахш идома дод. дар ин марҳила Комроншоҳи Устопирён бо ҷудокори мизбон Гергели Нерпел сабқат карда ноком шуд. ҳамин тариқ Комроншоҳ дар ин мусобиқот мақоми ҳафтумро касб намуда ҳамзамон 260 имтиёзи олимпӣ дарёфт кард. ёдовар мешавем ки аз 15 то 17 июл ҷудокорони кишвар дар шаҳри Загреби Хорватия дар мусобиқаи Гран-при Загреб ширкат меварзанд.